дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сафари давлатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҷумҳурии мардумии чин. русия квотаи таҳсил барои тоҷикистониёнро зиёд мекунад. 20 бонуи муваффақ дар соҳаи бонкдории тоҷикистон. дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон фестивали мӯд 2023 баргузор гардид. Темур Раҳимов мавқеашро дар ҷойи аввали раддабандии ҷаҳонии ҷудо нигоҳ дошт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои анҷом додани сафари давлатӣ ва иштирок дар саммити сарони давлатҳои чин ҷамъ осиёи марказӣ ба ҷумҳурии мардумии чин сафар намуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро як гурӯҳ шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчиёни президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаи хориҷӣ ва оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, вазирони рушди иқтисод ва савдо, нақлиёт, саноат ва технологияҳои нав, раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ, раисони кумитаҳои телевизион ва радио, бехатарии озуқаворӣ, президенти академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. федератсияи русия шумораи квотаҳо барои донишҷӯён аз осиёи марказиро афзоиш медиҳад. изҳор дошт муовини вазири корҳои хориҷии федератсияи русия Михаил Галузин. дипломати русия зимни суханронӣ дар конфронси сеюми осиёи марказӣ дар клуби байналмилалии мубоҳисавии Валдай аз ҷумла таъкид намуд, ки дар соли нави таҳсил барои довталабон аз Тоҷикистон 152 квота бештар ҷудо мешавад. мақомоти бахши маорифи русия таъкид мекунад, ки ният доранд ҳузури таҳсилоти русиро дар низоми таълимии кишварҳои хориҷӣ густариш диҳанду ҳамзамон бо сифати дониши довталабони квота низ диққати бештар дода шавад. дар шаҳри душанбе озмуни 20 бонуи муваффақ дар соҳаи бонкдории тоҷикистон ҷамъбаст гардида ба ғолибу он дар маросими тантанавии ҷоизаҳо супорида шуд. таври амидховар бо иснод ба корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк иттилоъ медиҳад, озмуни 20 бонуи муваффақ дар соҳаи бонкдории тоҷикистон бо ибтикори ассотсиатсияи ташкилоти маблағгузории хурди тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ассотсиатсияи миллии занони соҳибкор Кадбону ва дастгирии бонки миллии тоҷикистон барои заноне, ки дар ташкилоти қарзи мамлакат фаъолият менамоянд, гузаронида шуд. ғолибон аз рӯи якчанд номинатсия барои фаъолияти назаррасу намунавӣ, таҷрибаву малакаи волои касбӣ, саҳмгузорӣ дар рушду пешрафти соҳаи бонкдории мамлакат, иштироки фаъолона дар чорабиниҳои ҷамъиятиву фарҳангӣ ва ғайра интихоб карда шуданд. аз ҷумла ду корманди корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк Шаҳло Раҳимзода дар номинатсияи корманди беҳтарини роҳбарикунанда ва Ҳусния Ғаниева дар номинатсияи корманди беҳтарини соҳаи иттилоотии технологии бонкӣ ғолиби озмуни 20 бонуи муваффақ дар соҳаи бонкдории тоҷикистон дониста шуд. бахшида ба 10-солагии таъсиси донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон таҳти унвони аз наврӯз то наврӯз фестивали мӯди либос баргузор гардид. таъкид гардид, ки хусусияти фестивали имрӯза он аст, ки имрӯз зиёд аз 30 номгӯи беҳтарини коллексияҳои либос давоми 10 соли фаъолияти донишкада ба намоиш гузошта мешавад. омода ва муаррифӣ намудани коллексияҳои либос як нав имтиҳоне аст, ки дар он тӯли як сол донишҷӯёни ихтисоси дизайни костюм ва газвор, яъне дизайнерони ояндаи либос ва мӯд бурду бохти худро ба устодону меҳмонон ва ҳаводорони олами эҷод манзур мегардонанд. коллексияҳои пешниҳодшудаи интеграл, навои ситор, ангезаҳои шарқӣ, ориоиам, ситораи саҳарӣ, маликаи шарқ, мӯъҷизаофар, рӯзу шаб ва боре дар Париж ба тамошобинон бештар писанд омад. дар фарҷом муаллифони коллексияҳо аз ҷониби роҳбарияти донишкада бо сипоснома қадрдонӣ карда шуданд. федератсияи байналмилалии ҷудо пас аз натиҷагирии чемпионати ҷаҳон, раддабандии ҷаҳонӣ ва олимпиро бозбинӣ намуд. дар ин хусус амидховар иттилоъ медиҳад. тибқи раддабандии нав Темур Раҳимов дар вазни ҷамъ 100 килограмм мавқеашро дар ҷойи аввал нигоҳ дошт. Темур Раҳимов, ки дар чемпионати ҷаҳон дар давҳа сазовори ҷойи панҷум гардид, 720 хол гирифт ва шумораи умумии холҳояш ба 6050 расид. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.